борони гӯшти дар Кентуки соли 1876. Бародаро дар комментария бинависен ки шумо чӣ фикр мекарден ки просто ай осмон гӯшт бубора. Чё, ебанутый, что ли? Ҳамада салом алайкум. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ-чемпионҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо ки ссилкаашон дар комментария закрепич дегай барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имконият доред ки ба промокоди Sharipov дар аввали пардохт соҳиби 6500 рубл гардед. Маълумоти бештар дар комментария закрепич дегай. Имкониятро аз даст натен. Нависен. Ма фикри якамум ҳаме ки гӯшт арзон мешава. Так, фикри дуюм ки гӯшт фурӯшҳо зиқ мешаванд. Баъдиш чӣ ки мангалора мегирем, шашлики ниҳадир мерем. Не ки агар адекватна фикр кинем дар сари ягон кас и кор туғри намегирад. Чӣ хел ҳама мо медонем ки борон чӣ хел пайдо мешава. Мисол каси хондагӣ бошад, чӣ хел борон дар айчи пайдо мешава, чӣ хел борон мебора вообще, барои чӣ борон мебора. Ҳаст одаме ки надонад. Ман бовар намекунам ки одам набоша ки надона ки борон чӣ мебора. Агар ки шумо бидонен, естественно, ай ҳаво гӯшт боридан и вообще дар сари ягон кас туғри намегирад. Дар ҳолате ки ӯ медона ки борон чӣ мебора. Не ки бародаро ихе кор рух додагиай. Марҳамат, тамошо мекунем. Ҳамун сол истиқоматкунандагои ҳами минтақа мегӯянд ки аз осмон борон не ливен, яъне ки ҳам чихеле ки хмондавози лаҳҷавӣ борон мега ба лави сатили рех, так ба чихеле мега ҳам хели кусокои гӯшти свежи нав боридагиай. Як хелеш мисли барфбори майда буданд ва баъзеш ҳаме хеле буданд ки калонош то 7 сантиметра дарозии ҳамун пораи гӯшт буд. Фермер бо номи Крауч ки шоҳиди ҳами коршидагиай худаш мега ки и борони гӯшти ё ин ки аз тарафи Парвардигор ягон нишона буд ё ки ягон огоҳӣ. Бале бардоро оҳиста гап уже ба ҳама мераса ва ҳама одамо ай хонаҳошон мебуранд, ҳамсояҳамашон мебуранд, што ба чашми худат бини чӣ хай дар рӯи хонаи ки як занг мезанад мега братан беро гӯшт боридестай, борон боридестай, гӯшт боридестай. Бия приколна ки типа гӯшт қиматш дайти байхем. Паат бро мега гӯшт боридестай, мебро ки реально дар сари забор, дара, да ҳама ҷо пригӯштай. Это какой-то бред. Ва бале бисёриҳо мегуфтанд ки гӯшти говӣ буд, барое ки ҳам бушам монанд буд ва намудшам. Не ки ба ин гап як шикорчӣ розӣ намешавад, мега ки руғане ки ӯ дар таркибаш дошт и гӯшти хирсай. Ва бале бардоро мисли ма шумо амози сартон вайрон шид ки хоҳай намегиран анализш кунанд, да анализ бифаҳманд ки гӯшти чия наканеста вообще ё ки гӯшт ё ки ягон чи дига. Бале властҳо мегиранд, ай паси кор мешаванд ки бифаҳмем реална гӯшти чия. Ва ҳар намуд пораи гӯшта ҷамъ мекунанд, ҳар ба тамоми ҳами кишвар кадом химикое ки буд ҳамаш дар роҳӣ мекунанд, меган бигирен тадқиқот кунем, бигзаронем, бисанҷем, карочи анализ кунем ки гӯшти чия. Як олим аз коллеҷи Луис Вилск мега ки пораи гӯшти ки ӯра додан барои санҷиш аз баранина. А дигар олимое ки ҳамин задачаро дода буданшона во ба ин результат розӣ намешаванд ва мехоҳанд бифаҳманд ки вообще чӣ гуна ва аз куҷои гӯшт боридагиай. Ишан нагуфта намонад ки агар дар асл и гӯшт боша. Ҳамоне ки баранина гуфта ба фикрам ки худаш баранинай. Не, ман бародаро ба фикри шумо розиам. Дар лаборатория додан, просто дар лаборатория додан. Кози агар любой қасоби химон дар бозор бира як кусок гӯшт абте бугу гӯшти чия 100% мега ки гӯшти чия. Ҳай паатора дар лаборатория додиан, намедонан ки гӯшти чия ва чия вообще дар пешон. Медонан гӯшта, но намедонан ай чия. Ва як учёни, яъне як олим як статья менависа, яъне ки дар рӯи чӣ мега. Хай более адекватни гапи метова ки цианобактерия ки вақте ки бактерия дар борон омехта мешава, мисли як желе мешава. Желе медонед чия бародаро ва видиш ба монанди види намуди гӯшт мешава. Яъне ки хулосаи ҳамин ин буд ки чизе ки боридагиай просто обычни борон буд бо бактерия. Ва бале бародаро бо сартон гиҷ мешава, яъне ки охиронда фикри и одамам рад мекунанд. Як учёни дига бо номи Роберт Питер, химик аз коллеҷи Луис Вилск, баъди санҷишҳои дароз ба ҳамин хулосае меояд ки борони гӯштӣ и натиҷаи партофтани паррандаҳои хишникия. Яъне ки агар шумо надонед бародаро, ҳамин хели паррандаҳое ҳастанд ки вақте ки бисёр мехӯранд ва мепартоянд. Ё-моё! Вот пакет дырявый.
мисол зиёдшона мепартоям. Чӣ қадар парранда дар кора ки одновременно бо партоя ки борон шава. Бале ишта шумо ҳам интерес нишид, яъне ки ҳамин паррандаҳо ҳама хеле чизи доранд ки агар стая рафтестай именно дар парвоз ҳамин кор мешава, сабук мекунанд хичона бигем чизи лишни хурдагишона. вақте ки дасеташ мепартоя, мисол амраш мебина, ҳами рефлекс удам гирён мешава, уша ҳам мепартоя, ҳами хеле метавона ки вес стая бупартоя. Ва не ки чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем, ё гуфтагӣ бидан ки кусоки гӯшти свежи а партофтагии и вроде свежи нестеку ва истиқоматкунандагои ҳамиҷа ҳами версияра меқапанд ва дар ҳами бовар мекунанд. Но бародаро, официална и версия задокументироват шудагӣ нест. И вопрос беҷавоб мондагиай, яъне ки чӣ гум и савол бародаро то ҳозира беҷавоб мондагиай, официална тасдиқ шудагӣ нест. Агар хай шумо бидонед бародаро дар комментария бинависед, пешниҳод мекунем официална версияи шуморо монам. Серьёзно чӣ беки не. Ҳамон хай бародаро то видеоҳои оянда.